дуруд бар шумо мухлисони барселонаи бузург. Ман Муҳаммад Гайру шуморо дар канали Барсатиҷи Саймона хайрамақдам мегӯям. Рӯзатон бахайр ва ҳолатон хуш бошад. Имрӯз дар бораи бозии Барселона Атлетико хоҳем гуфт. Дишаб дар варзишгоҳи Камп Ноуи шаҳри Барселона бозии даври сеюми Ла Лигаи Испания баргузор гардид ва ин бозӣ дар чемпионат қариб ки бисёр чизҳоро ҳал кард. Аниқтараш ба баъзан аз саволҳо ҷавоб гуфт, ҳарчанд ки ҳоло саволҳо тамом нашуданд ва шояд дар раванди чанд даври охир бори дигар онҳо рӯ зананд. Суоли асосӣ ин буд ки оё Барселона баъди 3 бозии бидуни ғалаба метавонад ғолибият ба даст биёрад, зеро то дирӯз гандикапи 15 холи пеш аз Реал аллакай аз даст рафта ба 11 расида буд ва дар сурати бохт он ба 8 мерасид ва акнун интригаи чемпионат барои чемпионӣ боз бармегашт. Беҳуда Педри ки ахиран баъд аз тавобати тӯлонӣ ба ҳайати Барса баргашт нагуфт ки ин бозӣ барои мо чун финал аст. Агар шумо омодаи шунидани рафти бозӣ ва натиҷаи он бошед, пас ҳамагӣ чанд дақиқа кору бори худро як со гузоред ва шунаведу бинед ки мо дар ин бора чӣ мегӯем. Омодаед? Пас рафтем. Дӯстон, сарпарасти дастаи Барселона ва сарпарасти дуюмии видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо ҳар вақт кайфиятҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накарданд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Барои Барселона ғалаба дар ин бозӣ мисли кислород барои як нафастанг зарур буд, зеро дар сурати акс бартараи 11 имтиёза аз даст мерафт ва зиёда аз ин аз ҷиҳати равонӣ баргардонидани даста ба бозӣ хеле мушкил мешуд, чунки Барселона аллакай ҷоми чемпиониро дар ин мавсим аз дур дида истодааст ва то расидан ба он ҳам роҳи дарозе намондааст. Якчанд қадами дигар ва ин роҳ тай хоҳад шуд, аммо чуноне мебинем тай кардани ин роҳ барои Барса рӯзҳои охир хеле мушкил шуда истодааст ва ин бозӣ низ истисно набуд. Ин бозӣ барои Барселона он қадар муҳим буд ки хави як рӯз пеш ҳатто ба суоли он ки оё овозаи баргашти Месси ба Барса ҳақиқат дорад гуфт: ҳоло вақти дар бораи Месси гуфтан нест, мо бояд дар бораи бозии фардоина фикр кунем. Атлетико бошад бори охирин дар Камп Ноу ҳанӯз соли 2006 ғалаба карда буд ва бешубҳа Диего Симеоне барои ғалаба ба Барселона омода буд. Барои Атлетико низ ин ғалаба барои нигаҳ доштани умед барои ҷои дуюм чун боду ҳаво лозим буд, яъне моро дидани як бозии зебо дар пеш буд. Барселонаро ҳанӯз ҳам Усман Дембеле ва Кристенсен кӯмак карда наметавонистанд. Педри бошад ба ҳайати умумии афтод, аммо дар ҳайати аввалия пайдо нашуд, шояд ҳанӯзам барои 90 дақиқа омода набуд. Хави бо назардошти баргашти Де Йонг чунин ҳайатро бар муқобили Атлетико ба майдон овард. Тер Штеген дар дарвоза, Балде, Араухо, Алонсо ва Кунде чоргонаи дифоъ, Бускетс, Де Йонг ва Гави дар миёнаи майдон бозӣ карданд. Сегонаи хати ҳуҷумро бошад хави ин маротиб аз Левандовски, Рафиня ва Ферран Торес ташкил дод. Хави дар ин бозӣ аз рӯи ҳамон таркибиёбии классикии Барса 4-3-3 бозӣ кард. Бозӣ аз оне оғоз шуд ки дар саргаи он қариб буд талхаи Камп Ноу бикафад. Гризман аз пеши пои капитани Барса Бускетс тӯбро гирифт ва ба бахти Барселона зарбаи ӯ ба тири дарвоза бархӯрд ва хави ои сард кашид. Аммо баъд аз ин Барселона тӯбро зери контроли худ гирифта ҳуҷумҳои худро сари Ян Облак зиёд кард. Аммо як зарбаи дигари Антуан Гризман ҳам ки Тер Штеген онро дошта гирифт дар қисми якум дар ёдҳо монд. Аммо рӯйдоди асосӣ ё аниқтараш голи ягонаи дидор ҳам дар қисми якум зада шуд. Замоне ки довари бозии Хосе Мария Санчес ҳуштаки худро тарафи даҳум барои кашидан мебурд, Рафиня як паси олиҷанобро ба Ферран Торес дод ки ӯ бо як зарбаи начандон сахт, аммо хеле моҳирона тӯбро вориди дарвозаи мадридиё кард. Бо ҳамин қисми якум ба анҷом расид. Дар қисми дуюм акнун бартарии Барселона зиёдтар буд ва ҳолатҳои голзании Каталониё ҳам зиёд буданд. Бахусус ин имконотро аввал Рафиня аз даст дод ки аз 2 метр тӯбро ба дасти Облак дод ва дигар ин ки Левандовски ҷои он ки тӯбро бар Рафиняи дар ҷаримагоҳи Атлетико тоқаи зор истода бидиҳад, хост Облакро фиреб диҳад ва зарбаи ӯ мисли умеди барбодрафтаи ӯ аз паҳлӯи дарвоза гузашта рафт. Депал ва Гризман ҳам имконоти хуби баробар кардани ҳисобро доштанд, аммо тӯби Депал аз паҳлӯи дарвоза гузашт ва тӯби задаи Гризманро бозам Тер Штеген дошта гирифт. Хулас, Гризман ба дарвозаи Барселона боз дар Камп Ноу гол назад. Педри бошад ахиран баъд аз чанд
вақт ба майдон баромад ва дар чанд ҳолати хавфнокам ширкат дошт, яъне ӯ бо оҳистагӣ ба ҳолати пештараи худ бармегардад. Бозӣ бошад бо ҳамин ҳисоби барои Барселона зарур ба охир расид. Ин бозӣ ҳамчунин дар таърих яке аз бозиҳои серкорт ба қайд гирифта хоҳад шуд, зеро ҷамъуҷамъ Хосе Мария Санчес камо ғам не 12 корти зард нишон дод ки 8 ба бозингарони Атлетико насиб кард. Мо инҷо корти зарди Диего Симеонеро ҳисоб накардем ки довар дар рафти бозӣ ба ӯ нишон дод. Хулас, як бозии пур аз корти ҳамагӣ як гол доштаро мо дар иҷрои Барсаву Атлетико дидем. Ин мағлубият мавқеи Атлетикоро дар чемпионат барои дарёфти медалҳои нуқра тангтар кард. Аммо Барселона баъди ин ғалаба акнун аз Реал боз ба ҳадди 11 гол пеш рафт ва зиёда аз ин аз лиҳози равонӣ худро андаке ором кард. Агарчи Ферран Торрес муаллифи голи ягонаи бозӣ буд, аммо беҳтарин бозингари бозӣ Рафина дониста шуд. Шояд барои ҳамон паси додааш, вагарна барои истифода накардани як ҳолати ҳазорфоиза ман ӯро то Рио де Жанейро бадарға мекардам. Шӯхӣ кардам, воқеан Рафиня хуб бозӣ кард. Торрес бошад бояд исбот кунад ки андешаи роҳбарияти Барса дар бораи фурӯхтани ӯ ин тобистон иштибоҳ аст. Акнун дар пеш бозӣ бо Райо Великано истодааст ки 26 апрел дар сафар баргузор мегардад ва мо мухлисони Барселона онро бесаброна интизорем. Барои имрӯз тамом. Ба ҳамаи шумо сиҳатии комил орзу дорем. Канали моро тамошо кунед, аниқтараш ба он обуна шавед, зеро ин навор мондани як лайкро фаромӯш накунед ва моро дар Телеграму Инстаграмам бинед ва муҳим аз ҳама ба Барса мухлисӣ кунед. Бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гайров, хайбатиёча дар паноҳи Аллоҳ.